се хонагаи фурӯшӣ бо тамоми чизучораш дар ҷойи пештара хитои бозор ҳозир суроғашро нишон медиҳем. Аз ин тарафи фурудгоҳи байналмилалӣ, аз ин тараф мебелӣ ва текстил. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар Манаҳмин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 9 ошшона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 3 ошшонаш ҷойгир аст. се хонага мебошад бо масоҳати 31 метри квадратӣ дар 3 ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 9 ошшона иборат мебошад. Хона бо таъмири нав таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаӣ кардагӣ нест ва бо ҳамаи чизучорааш фурӯхта мешавад. Дӯстони азиз, нархаш 950 000 сомонӣ боз сабто мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей зан зада пурсон шавед. Шуруъ мекунем. Дар инҷо ошхона мебошад. Якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар дохили сеюм ҳуҷра ҳоҷатхона бо ҳамом аст ва ин бошад дуюм ҳоҷатхона бо ҳамом. Аз ошхона шуруъ мекунем. хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад. Маҷмӯаи истиқоматии Platinum Plaza ҷойи пештараи хитои бозор. Дар наздикиаш ҳам якчандта мактабҳо аст, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳо, дорухонаҳо, бозорча ва дигар чизҳои даркорӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақами 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.